Бародаро, акция кардем то ида, бародаро. Ина чехол бепулай барои подписчикон, бародаро. Лайк мезанем, меё чехола мегирим, мера. Ина, бародаро, тамошо кунед, марҳамат. Ина iPhone на 14 астай чехол, iPhone 13 Pro Max астай, S22 Ultra астай, iPhone 14 Pro астай, iPhone 15 Pro астай. Ина, бародаро, Realme астай, A32, A52, Redmi Note 11, A13, A54, A34, iPhone на любой хел iPhone астай, бародаро. Акция кардем то ида, бародаро, мақсад бепулай, бародаро. Ина бибин, то ида бепул акция калон дар Тоҷикистон, магазини акай Сипонда, Қарғанда. Ина биёин, бозори Фаровон, бародаро, дукони 121 дам иҷа намира, бародаро. Ина биёин, марҳамат. Чехоло акция карга, бепул кардум, мия мегирам, мерава. Ина то ида, бародаро, биёин, марҳамат. Ина любой хел чехоло ҳастай, лайка бизанем, биёин, чехола бигирем, бирем. Ина, бародаро, Redmi Note 11 Pro ҳастай, iPhone 12 Pro Max ҳастай, S10 ҳастай, Redmi Note 12 бепул. Дар дигар магазино ҳам ё 40 сум, 50 сум, 30 сум, 25 сум ҳаста. Ина бепул биё, биги, бира, бародар, марҳамат. Ина тамошо кун, чехол бепул. Ина, бародаро, то ида акция, биён, бародаро.